салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ суҳбат мекунем дар мавзӯи тозаву озодагӣ ва ҳатман зебоӣ. дар аввал мехоҳам ба шумо он маҳсулотҳое ки худи ман истифода мебарам ба шумо нишон диҳам ва дар охир ҳатман фикрҳои худро баён кунам. вақте ки ман дар Тоҷикистон будам, ҳама вақт ман шампуни сиёсро истифода мебурдам. аввал бо собуни даф мешуштам ва баъд шампуни сиёсро истифода мебурдам. бениҳоят ба ман маъқул буд ҳамин шампун. собуни даф низ ба ман маъқул буд. мӯйҳои маро бениҳоят зебо мекарданд ва як бор ман собуни нивея харидорӣ кардам ки пушаймон шудам. беҳад собуни безеб буд. мӯйҳои маро ҳамчунон безеб карданд ки ман 2-3 бор бо собуни даф ва шампуни сиёс мӯйҳои худро шуштам. баъд мӯйҳои ман каме хуб шуданд ва вақте ки ба Русия омадам, ҳатман бо шампуни сиёс мӯйҳои худро мешуштам ва бо собуни даф ва оҳиста оҳиста танҳо бо шампун мӯйҳои худро мешуштам ва баъд ман шампуни фрутис харидам ки ба ман бениҳоят маъқул шуд. бениҳоят зур буд гӯем ҳамин шампун ва ман боз ба наздикӣ шампуни сиёсро харидорӣ кардам. аксия буд ва гуфтам кани чӣ хел ҳаст, лекин пушаймон шудам ки харидам. ба ман маъқул нашуд. бениҳоят суюқ буд. безеб кард мӯйҳои манро ва рости гап ҳамаи ҳаминро қариб ки ман 2 моҳда баъд тамом кардам ва то ҳол ман шампуни фрутисро истифода мебарам. ба ман бениҳоят маъқул аст. шампуни беҳад зур мебошад, чӣ хеле ки гуфтам. ва як бор ман шампуни Элсеф харидам. Элсеф низ бениҳоят шампуни зур буд ва нархашам рости гап зур мебошад, лекин ба ман ҳамин шампуни фрутис маъқул аст. нағз ҳаст. фрутис ва Элсеф каме монанд ҳастанд, он қадар фарқият надорад, лекин Элсеф бошад мӯйҳоро дар ҳақиқат зеботар мекунонад. ва ман ҳама вақт шампуни фрутисро бо бальзамаш харидорӣ мекардам ва рости гап шампун тамом нашуда аллакай бальзам тамом мешуд. ва ман ҳама вақт ба ҳамин масъала, яъне ба ҳамин равған аҳамият медодам. мехостам ки харидорӣ кунам, истифода барам, кани ба ман маъқул мешавад ё ки не. ва як рӯз аксия шуд, ман ҳамин масъаларо харидорӣ кардам. бовар кунед, бениҳоят ба ман маъқул шуд. масъалаи беҳад хуб, зур мебошад. масъалаи ин масъала ягон фоида намебиёрад ба мӯйҳо, яъне мӯйҳоро дароз намекунонад, мӯйҳоро бисёр намекунонад. ин масъала фақат мӯйҳоро зебо мекунонад. шона карданаш бениҳоят осон мешавад. чӣ хел ин масъаларо ман истифода мебарам? вақте ки мӯйҳоро мешӯям, мӯйҳоро хушк мекунонам, пурра хушк намекунонам, яъне ним хушк карда баъд ҳамин масъаларо ба мӯйҳо мемолам. фақат ба мӯйҳо, ба пӯсти сар молидан шарт нест ва мумкин нест. ҳатто на танҳо ин масъаларо, балки бальзамро низ ба пӯсти сар молидан мумкин нест. танҳо ба мӯи сар масъала ва бальзамро молидан мумкин асту тамом. ва вақте ки ман якум бор, ин дуюм масъала ҳаст ки ман харидорӣ кардам. вақте ки якумашро харидам, рости гап 1 солу 1 моҳ ё ки 2 моҳ ҳамин масъала бурд. ба ҷои бальзам ба фикри ман ин масъала хубтар ҳаст. барои он ки дар 200-300 рубл бальзамро харидорӣ мекунӣ бо шампун ва 1 моҳ ҳатто намебарад. мӯйҳои ман дарозиаш ҳамин қадар мебошад ва бальзам намебурд, 1 моҳ намебурд. ва ба фикри ман бальзам аз ҳамин масъала ягон фарқият надорад. боз ин масъала хубтар ҳаст ва ба дарозии ҳамин мӯйҳои ман анамихел помпа дорад. 4 бор зер мекунам, ба ҳамин дарозии мӯи ман мерасад. ва хубтараш ки он қадар бисёртар ҳамин масъаларо ба мӯйҳои худ молидан дар кор нест. агар ки бисёртар молидагар мӯйҳоятон равғанин мемонанд.
агар ки камтар молед агар он қадар равғанӣ намешавад. умуман вақте ки ҳамин масъаларо мемолед дар аввал мӯйҳо равғанин мешавад ва вақте ки мӯйҳо хушк мешавад ягон қатра мӯйҳои шумо равғанин наменамояд, равғанин ҳатто намешаванд. ва ин масъаларо на танҳо дар мӯйҳои нимхушк, агар ки мӯйҳои шумо хушк бошад пурра, метавонед ҳамин масъаларо молед ва мӯйҳои шумо низ равғанин намешавад. ва дар як ҳафта як бор ҳаракат мекунам ки кефир ё ки сметанае ки туруш шудагӣ ҳаст ба мӯйҳои худ пеша аз шуштан молам. барои он ки агар ки мӯйҳои шумо равғанин бошад, агар ҳаракат кунед ки ҳамин кефири туруш шудагӣ ё ки сметанаи туруш шудагиро истифода баред ё ки зардобро истифода баред, барои мӯйҳои равғанин бениҳоят хуб аст. ман низ ҳамин хел фақат кефире ки туруш шудагӣ вақте ки ҳамон коробкаш дам мекунад, ана ҳамон вақт ман кефирро ба мӯйҳои худ мемолам, 1 соат меистаду ва баъд мӯйҳои худро мешӯям. ва агар ки мӯйҳои шумо равғанин нею балки хушк бошад, агар ҳаракат кунед ки ҳар хел равғанҳоро, яъне ҳар хел маслаҳҳоро истифода баред пеша аз шуштан. масалан равғани оливковӣ ё ки кокосовӣ ё ки миндалӣ. бениҳоят ин маслаҳҳо хуб ҳаст. масалан пеша аз мӯйҳои худро шуштан 1 соат пеш ё ки 2 соат пеш равғани оливковӣ ё ки кокосовӣ ё ки миндалӣ истифода, яъне миндалӣ ин ҳамон равғани бодом мебошад, ба мӯйҳои худ молед. ва акнун мегузарем ба рӯй, даст ва почаҳо. пӯсти рӯи ман бениҳоят хушк аст. аз тирамоҳ то баҳора ман ҳама вақт крем катӣ, барои он ки рӯи ман ҳама вақт хушк аст, ман крем барои рӯзона ва крем барои шабона истифода мебарам. ва барои тозагӣ бошад, агар ман ҳам субҳ ва ҳам шаб ҳама вақт рӯи худро бо собун ё ки бо гел, бо ягон пенкаҳо ҳама вақт мешӯям. ва агар ки ман косметика карда бошам, барои тоза кардани косметика ман ана ҳамин пенка мусро истифода мебарам. ба ман бениҳоят маъқул шуд. ман якум бор харидам ин намуд пенка мусро, аз чорни жемчуг мебошад. бениҳоят пенкаи хуб, бениҳоят пенкаи зуд. ин чӣ хел гум дарунаш об ҳасту вақте ки зер мекунед, агар чӣ хеле ки мебинед вай гел несту пенка ҳаст. мана ҳамин хел пенка ҳаст ва ба ман бениҳоят маъқул аст. пӯсти рӯйро хушк намекунонад. хушро ҳам туш, ҳам тональный кремро тоза мекунонад. ва пас аз он ки бо пенка рӯйҳои худро тоза кардам, баъд ман ҳама вақт тоник мекунам. ман ин тоникро аз мағозаи ашан харидорӣ кардам. мешавад тоники нағз буд ва ҳозир бошад дар дохили ин дигар намуд тоник мебошад. тоники 100 рецептов красоти буд ба фикрам. ана ҳамон тоник дар дохили ҳамин мебошад, барои он ки ин бениҳоят чӣ хел гум осон истифода бурданаш. вай қуттияш бошад чӣ хел гум ба монанди шампун буд, кришкаша мекушодӣ ва баъд ҳамин хел мерехтӣ. ин каси осонтар аст. лекин тоники 100 рецептов красоти ба ман маъқул нашуд, барои он ки вақте ки ба рӯй мемоли тоникро месӯзонад, кам кам месӯзонад, барои ҳамин қариб ки 2 моҳ шуд ҳеҷ не ки тамом шавад. ва дафъаи дигар шавад агар ҳатман ана ҳамин намуд тоник мехарам ё ки хубтараш ягон намуди дигарашро харидорӣ мекунам. ва ман дар як ҳафта 2 бор ё ки 3 бор ҳама вақт скрабро истифода мебарам. ҳама вақт скраби ана ҳамин чистая линияро истифода мебарам. ана ҳамин хел абрикосавиша бениҳоят ба ман маъқул аст. ва як бор ман аз мағозаи фикс прайс ана ҳамин намуд скрабро харидорӣ кардам. тамошобинони гиромӣ, ҳеҷ вақт аз ҳамин скраб харидорӣ накунед. беҳад скраби безеб ҳаст, суюқ мебошад, нағз тоза мекунад, нағзо, лекин кремаш бениҳоят безеб, суюқ, чӣ хеле ки гуфтам, бӯяшку
бовар кунед тоқат карда намешавад бӯи ҳамин скрабда. Бӯяш бениҳоят ширин мебошад. Дар ҳаминҷо сурати клубника аст. Дар ҳақиқат бӯи клубника мекунаду клубникае ки бениҳоят ширин мебошад. Агар ки аҳамият дода бошем, дар Тоҷикистон духиҳои ҳаҷ гуфта мефурӯшанд. Чӣ хел бӯи ҳамон духиҳо бениҳоят ширин ҳаст. Ана ҳамин скраб бӯяш ана ҳамон хел ширин аст. Мемолӣ хиёлат ки тезтар шӯи тоза кунӣ. Дар бӯяш тоқат карда намешавад. ҳаракат кардастам ки тез тамом шавад, лекин ҳеҷ не ки тамом шавад. Лекин ман ҳама вақт аз ҳамин скраби чисте линия истифода мебарам. Ба ман бениҳоят маъқул аст. Скраби зур мебошад, он қадар суюқ нест, кремаш нағз ҳай, хуб тоза мекунонад. Ва боз аз ҳамин скраб малиновиш ҳаст. Вай малиновиш низ бениҳоят нағз ҳаст, лекин он қадар нағз тоза намекунад. Ба абрикосовиш бошад хубтар тоза мекунонад. Малиновиш ҳамин хел ки барояд кремро молидиву бо шушта тоза кардӣ. Ва пас аз он ки ман рӯйҳои худро мешӯям, тоник мекунам. Агар ки субҳ бошад агар ман креми рӯзона истифода мебарам. Барои креми рӯзона ман ана ҳамин намуд креми чистаи линияро истифода мебарам. Бениҳоят креми хуб, бениҳоят креми нағз мебошад. Ва барои шабона бошад, чӣ хеле ки гуфтам, пӯсти рӯи ман бениҳоят хушк мебошад. Шабона ман ана ҳамин хел креми нивеяро истифода мебарам. Танҳо шабона истифода мебарам. Дар ҳақиқат креми нағз, креми равғанин мебошад. Чӣ хеле ки мебинед аз ҳама банкаи калонаша гирифтам. Вай сол банкаҳои майдаша мегирифтам. Зимистонда ман дубор аз ҳамон банкаҳои майда харидорӣ кардам. Ва ин дафъа бошад агар дар мағоза аксия буд, аз ҳамин банкаҳои калон харидорӣ кардам. Дар ҳақиқат креми нағз мебошад. Ана ҳамин хел мебошад. Ҳама вақт ҳамин кремро истифода мебарам. На танҳо ман ин кремро истифода мебарам, балки шавҳарам ва ҳатто ба нилӯфар ин кремро мемолам. Вақте ки ба зимистон барф меборад, берун мебароем, ҳатман аз ҳамин крем ман ба рӯйҳои нилӯфар мемолам. Креми нағз мебошад. Ва дар тобистон ман ана ҳамин кремро харидорӣ кардам. Ин крем на танҳо барои рӯй мебошад, барои даст ва барои поча низ мебошад. Чӣ хеле ки мебинед аллакай тамом шудестай. Креми нағз. Ин кремро ман дар тобистон танҳо шабона мемолидам, лекин вақтҳое мешуд ки рӯзона низ ҳатто мемолидам. Барои он ки крем он қадар равғанин нест аст. Дар ҳақиқат барои тобистон нағз мебошад. Буш низ бениҳоят нағз ҳаст. Аз ҳадди бад ширин нест. Дар ин ҷо нависондагӣ аст ки оливкавӣ ҳаст. Дар ҳақиқат бӯи оливкӣ мекунад. Ва барои даст бошад ман креми бархатни ручка истифода мебарам. Ин кремро ман ай мағозаи фикс прайс харидорӣ кардам, лекин ман аҳамият надодам. Дар ин ҷо рақами 2 ҳаст, яъне он қадар равғанин намебошад. Ман ҳама вақт 3 ёки 4-ашро мегирифтам. Нағз буд, равғанини нағз буд, лекин инаш он қадар равғанин нест. Ман крем барои даст якто ва як намуд намегирам, балки чанд намудашро ва 3-та 4-та мегирам. Барои он ки вақте ки ба кору бори хона машғул мешавам, ман ҳатман ба дастам крем мемолам. Ман ҳама вақт пеш аз он ки масалан пол мешувӣ, чанг тоза мекунӣ ёки треза тоза мекунӣ, ҳама вақт перчатки мепӯшам. Шумо низ ҳатман тамошобинони гиромӣ перчатки пӯшед, бе перчатки кор накунед, дастони худро безеб накунонед. Ман ҳама вақт пеш аз перчаткиро кардан аввал крем мемолам ва баъд перчатки кардам ҳама ҷоро тоза мекунам. ҳатман вақтҳое мешавад ки бе перчатки кор мекунам, лекин баъд ман аҳамият медиҳам ки бениҳоят дастони ман хушк мебошад, ҳатман кремро истифода мебарам. Тамошобинони гиромӣ, ҳамаи маҳсулотҳое ки ман истифода мебурдам ба шумо нишон додам ва саволҳо буданд ва мехоҳам ба ҳамон саволҳо ҷавоб диҳам. Як тамошобин дар комментария нависонданд ки мӯйҳои ман беҳад мерезанд ва чӣ хел шампунро истифода барам гуфта пурсиданд. Агар ки мӯйҳои шумо бисёр резанд
пусти рӯи шумо беҳад хушк бошад, мӯйҳои шумо низ беҳад хушк бошад, агар ин онро нишон медиҳад ки ба шумо ягон витамин намерасад. ҳатман бояд ки ягон витамин истифода баред. ман низ витамини айвидро истифода мебарам. дар ҳақиқат витамини беҳад хуб ҳаст. ҳамин витамини айвид барои мӯи сар ва пусти рӯй мебошад. ҳамон таблеткаҳои айвид ба монанди риби жир ҳаст, лекин ягон бу надорад, бемазза нестанд, умуман ягон мазза надоранд. ман айвидро фақат дар фасли зимистон истифода мебарам. саҳар, абед, шаб яктагӣ айвид истифода мебарам. барои ҳамин тамошобинони гиромӣ, фикр накунед ки масалан агар ки мӯйҳои шумо хушк бошад ёки равғанин бошад ёки бисёр резад, агар шампун, ягон намуд шампуни хуб харем агар ёки қимат харем агар нағз мекунад. Не, ҳамаи ин аз сабабе ки ба шумо ягон витамин намерасад, барои ҳамин ҳамихел мешавад. бисёртар витамини А ва Е агар ки нарасад агар ба одам, пусти рӯяш тез хушк мешавад, лабош мекафад ва мӯйҳои одам тез тез мерезад. барои ҳамин витамин гирифта хӯред хубтар аст. ин шампунҳо ягон фоида намекунанд. балзам, ҳамин маслаҳо низ ягон фоида намекунанд. шампун танҳо мӯи сари одамро тоза мекунад, тамом. ҳамаи ҳамин шампунҳо SLS доранд, барои ҳамин ягон фоида намекунанд, танҳо тоза мекунанд. шампунҳои SLS беҳад қимат ҳастанд ва бисёртар дар салон истифода мебаранд. балзам ва ин намуд маслаҳо танҳо мӯи сари шуморо зебо мекунанд, шона карданашро осон мекунанду тамом. ва агар ки масалан оливкави ягон маскаҳо кунед, бале мӯи сари одамро боз ҳам хубтар мекунанд, нағзтар мекунанд. барои ҳамин аҳамият тен пеш аз ҳама ба витамин ва баъд ба шампун, ба равған ва дигар намуд чизҳо. ва боз як саволи дигар он буд ки чӣ хел кунем ки мӯйҳои мо бисёр шаванд ва дароз шаванд тезтар. ман низ вақте ки донишҷӯ будам, вақте ки талабаи мактаб будам, мехостам ки тез мӯйҳои ман дароз шаванд, бисёр шаванд, лекин ман на ҳозир хурсанд ҳастам ки дар ҳақиқат мӯйҳои ман на он қадар ғафс ҳастанду на он қадар кам ҳастанд ва дарозиаш низ хуб аст. мӯйҳои ман боз дарозтар буданд, лекин ман ҳар сол, ҳар баҳор мӯйҳои худро 5 сантиметрашро мебурам, барои он ки поёни мӯй, яъне охири мӯй беҳад хушк мешавад. чӣ хеле ки мардуми тоҷик мегӯянд гул мекунанд, ҳамон гул ин хушк мебошад. барои ҳамин ҳаракат кунед ки дар як сол як бор ёки ду бор мӯйҳои худро, поёнашро буред. ва боз ҳамин хел гап ҳаст ки агар ки мӯйро бисёртар тез тез бурӣ, агар тез дароз мешавад. Не, ягон дароз намешавад агар ки тез тез мӯйҳои худро буред. хубтараш ки ба мӯйҳои худ аҳамият диҳед, витамин хӯред ва баъд мӯйҳои шумо тез дароз мешавад. агар ки бо пӯчоқи пиёз сарата шӯӣ, тез дароз мешавад. агар ки бо оби пиёз шӯӣ, агар мӯйҳоят тез дароз мешавад. ҳама ин гап мумкин ки каме фоида кунанду, лекин бисёр фоида намекунад. ин хел корҳоя накунед. хубтараш ки аҳамият диҳед ба витамин ва ҳар хел маслаҳо, кефир бениҳоят хуб аст. дар ҳақиқат ҳамин кефир нағзтар. ҳамеша ба худ аҳамият диҳед, ҳамеша зебо бошед. чӣ хеле ки вақт ҷудо карда вақт меёбену ба хонаву дар, шавҳар, фарзанд аҳамият медиҳед, ҳамин хел барои худатон вақт ҷудо карда ба худ аҳамият диҳед. ҳамеша зебо бошед. ба зебогии худ ва пеш аз ҳама ба тозагии худ аҳамият диҳед. аз он занҳое ки мегӯянд ки шавҳар кардам, тамом, дигар ба ман лозим нест зебогӣ, ба худ аҳамият намедиҳам, фақат хонаву дару шавҳару кӯдак гуфта ба худ аҳамият намедиҳанд. аз он занҳо набошед. ҳама вақт ба худ аҳамият диҳед, ҳама вақт зебо бошед, ҳама вақт тозаву озода бошед. ва занҳое ҳастанд ки боз мегӯянд ки шавҳари ман намемонанд косметика кардан. ман тарафдори косметика нестам, тарафдори тозаву озодагӣ ҳастам. ман ҳаракат мекунам ки дар як рӯз 2 бор рӯйҳои худро шӯям, зебо кунам,
крем кунам, на ин ки масалан ҳар субҳи саҳар хеста косметика кунам. Не, ман пеш аз ҳама тозаву озодагида аҳамият медиҳам. шумо низ тамошобинони гиромӣ ҳамин хел кунед. Косметикаи бисёр лозим нест. тозагиву озодагӣ бисёр дар ҳақиқат лозим аст. ҳаракат кунед ки вақте ки шавҳари шумо аз дар медароянд, пеш аз ҳама зани худро зебо бинад. тамошобинони гиромӣ, хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.